шамигул абдуназаров аз зумраи он духтароне мебошад ки ҳанӯз аз рӯзи таъсисёбии кооперативи тиҷоратии муслим воқеъ дар ҷамоати деҳоти бустонқалъаи ноҳияи кушониён касби муносиберо барои худ интихоб намуда имрӯз чун дигар бошандагони ин рӯсто барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат самгузор мебошад. муддати 6 сол мешавад ки ман дар инҷо кор мекунам. кор хеле нағз аст, шавқовар аст, кори зур аст. мо ина духтарои хонашин омада дар инҷо кор мекунем. зиндагимона ҳамин пеш мебарем. маошаш нағз. ҳар моҳ ойликамонро мегирем 500 сомон. кор шурафтесай нағзай сабук кора. азбаски обу ҳаво камтар хунуктар ки шуд, мо бошем камакак читар кардем. ангуромон дертарак пухтааст, барои ҳамин қадам мо дертар кардем. дар ҳудуди вилоят хатонин калонтарин кооперативи тиҷоратӣ мебошад ки маҳз самти фаъолияташ ба боғу токпарварӣ равона гардида. таъминкунандаи асосӣ на танҳо бозору дуконҳои минтақаи бохтар, балки шаҳри душанбеву вилояти суғд маҳсуб меёбад. ҳарчанд ки салхинтар омадани боди ҳавои имсола каме монеаву ташвишҳоеро дар пай дошт, аммо истифодаи таҷрибаи бои токпарварӣ ва анҷоми корҳои агротехникӣ имкон дод ки аз ҳарсола дида сифати маҳсулоташон беҳтар ва ҳаҷми ҳосилнокиро бештар намоянд. чун имсол нашунамои ниҳолони ангур хуб будаву ҳосилнокӣ низ қиёс ба солҳои қаблӣ дар ангурбоғ фаровон аст, ба таври доимӣ 20 нафар ва дар мавсими ҳосилғундорӣ то 70 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда мешаванд, то ин ки пеш аз фарорасии мавсими сардиҳо дастранҷи марди деҳқонро беталафот ҷамъоварӣ ва содирот намоянд. зиёда аз 28 гектар замин дорад, замини обӣ. аз ин 7 гектараш боғҳо, 1 гектараш гармхона, 20 гектараш ина чӣ хеле мебинед ангурбоғ ташкил медиҳад. ҳосилнокӣ то ҳамин рӯза зиёда аз 60 тонн содирот шудагиай. бо ина чӣ хеле мебинед ҷамъоварӣ идома дорад. барзгарони хоҷагӣ марҳила ба марҳила майдони ангурбоғро васеъ намуда то ба имрӯз масоҳати умумиашро ба 23 гектар расониданд. бо назардошти обу хок ва иқлими водии вахш 8 навъи ангури хушдивади маҳаллӣ дар ин ҷо ҳифзу нигоҳбин меёбад, зеро эшон намудҳоеро интихоб намуданд ки дар бозорҳои дохиливу хориҷӣ серхаридор унвон мешавад. имсол мо чанд маротиба ҷамъоварӣ карда ба дигар мамлакатҳо содирот кардем. асосили фаровони имсола аҳли заҳмати хоҷагӣ қаноатманд буда ба ҷамъоварӣ банду баст ва фурӯши маҳсулот машғул мебошанд. кам ё зиёд гаштани ҳаҷми ҳосилнокӣ, беҳтар намудани сифати меваҳои маҳаллӣ аз анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ вобастагӣ дошта. аз ҷониби токпарварони таҷрибадори хоҷагии муслим ба ин ҷиҳати масъала аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. аввал буд амихел ангурои соз айдам соз буд набуд не иҷа ангури ҳархела буд каварной буд вини буд мисол оз айбайни ёра гирифтан ку вини пини нест мисол ҳамашин мисол сталоу ништагия миёями дар кортай бозор намерем ҷа мегири мера ай бозор мисол 5 синда бири ҷа 3 синда мегири комуш хубай мисол ман надорум ба чени зурас мегири мера